ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ ва кулли тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи калиди асрор. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. хуб, иншааллоҳ ки бародари мо шайх Бадриддин писари эшони Сироҷиддин аст, ки дар шаҳри Русия зиёда аз 1500 оилада кӯмак кард. ина бо 1500 дигар қариб 3000 оилада дар шаҳри Москва кӯмак карда истодааст. худованд хайраш бидиҳад, дар ҳаққиш дуогӯ бошен. бо наворҳоша хай мегузорам тамошо кунен ва ссилкаи каналашам дар зери ҳамин видео ҳастад. дохил шавен, обуна шавен ва дар шабакаи худаш бисёр наворҳои ҷолиб аст. метавонен айёча бо тамошо бикунен, дастгирӣ кунен. ин бародара ба хотири Аллоҳ кардиста ҳар як кораш. мега ки агар хайр кам шава, оро ошкор кунен то ба дигарон ибрат шавад. ин рӯи навор баровардан ин як ошкоро дидани мардум аст ки боз ҳастанд шахсиятҳое ки дар ҳамин хел корҳо дастдарозӣ мекунанд. шахсе ки хайр мекунад, мега агар як хайр кунад, 10 дига худо ба ӯ медиҳад, 10 мешавад. касе ки дар моҳи шарифи рамазон хайр мекунад, 1000 мегардад. ин ваъдаи худо ҳаста. бисёриҳо дар ҳамин бовар надоранд, лекин худо аз як ҷое медиҳад ки ҳайрон мешавӣ. ва ӯ шахсое ки бовар надорад, ба ҳамин сабаб худо наметиҳад ба онҳо. худо нигаҳбон навора. тамошо кунед. салом алайкум додарҷон. ина мо рафтем, автобус гирифтем, чизоро овардем. ина сетка коробка бировардем. ина чизоро кадагитона ина ёшта исне. ҳазор раҳмати калон барои кӯмак кардагитон. худо нигаҳбонтон боша, хайртон қабул шава. худо аида зиёд куна, баракатшона бутатона. дар паноҳи худо боше. ҳазор раҳмат додар. ина пиёзамон, савзиёмон. алҳамдулилла имрӯз агар имрӯз 500 оила вай мекунем иншоаллоҳ. бо пагам 500 оила иншоаллоҳ вай мекунем. бисмилла алҳамдулилла роббил аламин. ин алҳамдулилла инҷа апо хоро ҳамашам вай кадагам зиёда аз алҳамдулилла имрӯз 500 оиларо вай мекунем иншоаллоҳ. ин каршка пиёзама тевра алҳамдулилла бодо ки худованд خیر این برادر رو قبول کنم. الله مهربان در این دهه آخر در نامه عمل اجر ثواب خدا نوشته بگردم. الحمدلله ما الحمدلله خدا خیر این برادر رو قبول کنم در نامه عمل خدا نوشته بگردم. می‌دونم دیگه ما تهران همون خیر بشم. خب چه 50 کیلو؟ آره. دیگه الحمدلله. الحمدلله چیزا هم ماشه الحمدلله. بسم الله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرایی که بسیار فکر بیزه میکنه میگه این رکلام میکنن، خیرات نمیکنن، دروغ اینه برادرها. بچه‌تون اگر ما دست ما دروغ بگیم الله خدا شاهد ان شاء الله. خداوند هر کسی که همت چه میگذاره در این خیرات خداوند اجر ثواب در نامه اعمالش نوشته بگردونه. این الحمدلله رب العالمین. این برادرها الحمدلله کار کردن. الله راضی باشه.